дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. баргузории маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон. соли равон моҳи рамазон 29 рӯз ва иди фитр санаи 30 март баргузор мегардад. нафақа мехоҳед андоз според. соли равон маркази миллии тестӣ дар 60 шаҳру ноҳияҳои тоҷикистон нуқтаҳои ба қайдгирӣ ташкил менамояд. таҳти раёсати президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат раиси ҳукумати кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон баргузор гардид. нахуст дар бораи сари вақт омода намудани соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёти ҷумҳурӣ барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамоҳи зимистони солҳои 2025-2026 вазири рушди иқтисод ва савдо Завқи Завқизода гузориш дод. таъкид гардид ки мақсади таҳияи лоиҳа муайян намудани супоришу тадбирҳо вобаста ба ҳалли масъалаҳои омодагии соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёти ҷумҳурӣ ба мавсими тирамоҳи зимистони солҳои 2025-2026 мебошад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон супориш доданд ки барои амалисозии ин ҳадаф нақшаи чорабиниҳо тасдиқ ва ситоди ҷумҳуриявӣ аз ҳисоби роҳбарони аввали вазорату идораҳо барои фаъолияти мунтазам таъсис дода шавад. дастур дода шуд ки вазорату идораҳо ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ оид ба рафти иҷрои нақшаи чорабиниҳо дар муҳлатҳои муқарраршуда маълумот пешниҳод намоянд. сарвари давлат аз истифодаи ғайрисамараноки нерӯи барқ ва талафоти аз меъёр зиёди он дар мавсими тирамоҳи зимистони солҳои 2024-2025 изҳори нигаронӣ карда барои бартараф намудани камбудиҳои ҷиддии мавҷуда ва пешгирии чунин ҳолатҳо ба масъулин супоришҳои мушаххас доданд. таъкид гардид ки барои истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ ва напардохтани маблағи он ҳатто ҷавобгарии ҷиноятӣ муайян карда шавад. сипас лоиҳаҳои як қатор қонунҳои ҷумҳурии тоҷикистон аз ҷумла дар бораи ворид намудани илова ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйир ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи бехатарии саноатии объектҳои истеҳсолии хатарнок ва оид ба ворид намудани тағйиру илова ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи дору молҳои тиббӣ ва фаъолияти фармасевтӣ маъқул дониста шуда барои баррасӣ ба маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ирсол гардид. дар маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барномаи миёнамуҳлати рушди мақомоти гумруки ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2025-2029 ва барномаи солимгардонӣ, барқарорсозӣ ва ҳамгироии маҳбусонӣ барои содир намудани ҷиноятҳои дорои хусусияти экстремистию террористӣ, иштирок дар задухӯрдҳои мусаллаҳона ва низоъҳои ҳарбии ҳудуди кишварҳои хориҷӣ маҳкум шуда барои солҳои 2025-2029 баррасӣ шуда қарорҳои дахлдор қабул карда шуд. оид ба заминҳои мавҷуда, тақсимоти онҳо аз рӯи гурӯҳҳо, намудҳо ва истифодабарандагони замини ҷумҳурӣ ба ҳолати 1 январи соли 2025 гузориши шахсони масъул шунида шуд. дар фароварди кори маҷлис сарвари давлат оид ба иҷрои ҳатмӣ, саривақтӣ ва босифати супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба вазорату идораҳо, ташкилоту муассисаҳо ва мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ дастуру супоришҳои мушаххас доданд. супоришҳо ҳамчунин оид ба ташкили саривақтӣ ва босифати кишту кори баҳорӣ, махсусан пахта ва картошка, иҷрои супоришҳои паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба маҷлиси олӣ, вусъати сабзкорӣ ва созандагӣ дар иншоти ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ба хусус бунёди муассисаҳои таълимӣ ва томактабӣ дода шуд. хабар медиҳад Амид Ховар. соли ҷорӣ моҳи шарифи рамазон 29 рӯз муайян шуда иди фитр дар тоҷикистон санаи 30 март таҷлил мегардад. дар ин бора аз кумитаи дин ва танзими ҷашну маросим ба Азия Плюс хабар доданд. ин тасмим дар пейи нишасти шӯрои уламои кишвар ки санаи 27 март баргузор гардид гирифта шуд. бар асоси қарори шӯрои уламо намози иди рамазон санаи 30 март соати 6:45 дар тамоми масоҷиди тоҷикистон хонда мешавад. ба иттилои манбаъ дар нишаст гуфта шуд ки имом-хатибон вазифа доранд ки барои расонидани кӯмаки моддӣ ба муҳтоҷону ниёзмандон инчунин пешгирии исрофкориҳо дар рӯзҳои ид ва сарфаю сариштакорӣ мардумро ҷалб намоянд.
طبق قراری شورای علما امسال فطری روزه 8 сомонӣ، нисоби закот аз 36 000 сомонӣ 900 сомонӣ ва фидияи савм барои соҳибони узри шаръӣ 480 сомонӣ, барои 30 рӯз яъне барои як рӯз 16 сомонӣ муайян гардидааст. хабар медиҳад Азия плюс. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо қабули қароре барои додани нафақа ба муҳоҷирони меҳнатӣ аз онҳо пардохти андози иҷтимоиро талаб намудааст. дар ин бора қарори дахдор аз 28 феврали соли ҷорӣ дар пойгоҳи вазорати адлия замима гардидааст. дар ин ҳуҷҷат ҳаҷми пардохти андози иҷтимоӣ на камтар аз як нишондиҳанда ишора шудааст, ки соли ҷорӣ ба 75 сомонӣ баробар аст ва метавонад барои солҳои минбаъда тағйир ёбад. гуфта мешавад, тартиби пардохти андози иҷтимоӣ тариқи барномаи мобилии андозиманд сурат мегирад. дар ин барномаи мобилӣ муҳоҷири меҳнатӣ дар бораи ихтиёран супоридани андози иҷтимоӣ дархост мегузорад ва ба ӯ ҳамчун андозсупорандаи иҷтимоии ихтиёрӣ рақами суғуртавӣ дода мешавад. дар қарор омадааст нафақаи муҳоҷирони меҳнатӣ аз маблағи саҳмҳои суғуртаи иҷтимоӣ ба мақомоти ваколатдор ба таври ихтиёрӣ пардохт намуда ҳисоб карда мешавад. муҳоҷироне ки мехоҳанд бо нафақаи хуб таъмин шаванд, ҳар 3 моҳа 6 моҳа ва ё солона андози иҷтимоиро ба таври ғайринақдӣ бояд пардохт кунанд. хабар медиҳад Азия плюс. маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон бо мақсади шаффофу дастрас баргузор намудани ба қайдгирии довталабон барои иштирок дар имтиҳонҳои марказоидашудаи дохилшавӣ дар 60 шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ нуқтаҳои ба қайдгирӣ ташкил менамояд, ки дар 43-тои онҳо 47 нуқтаи доимӣ ба қайдгирӣ ва дар 17-тои дигари онҳо нуқтаҳои сайёри ба қайдгирӣ таъсис дода мешаванд. хабар медиҳад Амид Ховар. рӯйхати муассисаҳои таълимӣ ва сохторҳои мақомоти маҳаллии идоракунии маориф, ки дар заминаи онҳо барои довталабон нуқтаҳои ба қайдгирӣ ташкил шуда фаъолият менамоянд, бо нишони нуқтаҳо дар сомонаи марказ ҷой дода шудааст. барои ташкили фаъолияти нуқтаҳои доимӣ ва сайёри ба қайдгирӣ дар ҷумҳурӣ, марказ дар асоси озмун 245 корманди муваққатиро аз рӯи вазифаҳои роҳбар, ёвари роҳбар ва ба қайдгирандаи нуқтаи ба қайдгирӣ ба кор ҷалб намудааст, ки ҳамаи онҳо аз омӯзиши махсус гузаштаанд. бояд гуфт, ки давраи якум яъне асосӣ ба қайдгирии довталабон то санаи 30 апрели соли ҷорӣ идома меёбад. тибқи нақшаи марказ, соли ҷорӣ давраи якум дар марказҳои имтиҳонӣ 20 шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ аз ҷумла Исмоили Сомонӣ, Сино, Фирдавсӣ, Шоҳмансур, Рашт, Хуҷанд, Истаравшан, Исфара, Конибодом, Панҷакент, Бобоҷон Ғафуров, Бохтар, Кӯлоб, Бусе, Данхара, Ёвон, Кӯшониён, Ҷалолиддини Балхӣ, Шаҳридӯз, Хорух баргузор карда мешавад. довталаб новобаста аз ҷои истиқомат ва макони ба қайдгириаш метавонад яке аз шаҳру ноҳияҳоро барои имтиҳонсупорӣ интихоб намояд. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, раёсати Корбузанон ва оилаи вилоят ҷиҳати дар амал татбиқ намудани қарори раиси вилояти Суғд аз 6 апрели соли 2021 таҳти рақами 167 дар бораи таъсис ва ҷудо намудани грантҳои раиси вилоят ҷиҳати дастгирӣ ва рушди фаъолияти соҳибкории занони ҳунарманд ва эҷодкор барои солҳои 2021-2025 озмун эълон менамояд. озмун мутобиқ ба қоидаҳои ҷудо намудани грантҳои раиси вилоят оид ба дастгирӣ ва рушди фаъолияти соҳибкории занони ҳунарманд ва эҷодкор барои солҳои 2021-2025 гузаронида мешавад. гранти раиси вилоят ба шаҳрвандони вилояти Суғд, занҳои ҳунарманд ва эҷодкор аз қабили бофандагӣ, дӯзандагӣ, армоғонсозӣ, кулолгарӣ, чӯбкорӣ, ресандагӣ, читгарӣ, рассомӣ, истеҳсолӣ ва дигар намуди ҳунарҳои мардумию дастӣ, ки лоиҳаҳои таҳия намудаи онҳо ба ҳалли масоили занон ва таъмин намудани онҳо бо ҷойи корӣ тавассути рушди фаъолияти соҳибкорӣ мусоидат менамояд, ба андозаи зерин ҷудо карда мешавад. 15 грант дар ҳаҷми 10 000 сомонӣ, 15 грант дар ҳаҷми 8 000 сомонӣ, 30 грант дар ҳаҷми 5 000 сомонӣ. занони ҳунарманд ва эҷодкор метавонанд маълумоти иловагиро оид ба талаботи пешниҳод намудани лоиҳа аз раёсати Корбозанон ва оилаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд дастрас намоянд. муҳлати пешниҳоди лоиҳа аз 1 апрел то санаи 31 майи соли 2025 давом мекунад. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.